Ассалому алейкум духтаро, чӣ хушмо ҳаматон аст, саломатиатон аст. Инҷа якта влог монам гуфтам духтаро вафли тайёр кардасям. Чанд вақт боз влогҳо набуданд. Вафля ман духтаро дар ношба як упаковка творог меандозам. Твороги 180 грамм агар хато накунам, 9% ман мегирам асосан. Баъд дута тухм творога мекушам, меандозам ва ба мискава болошба дута тухма сразу разбиваю. Баъд як стакан примерно шира гармтар мекунам. Шакар 3-4 қошук, уже смотря ваятон бада по вкусу, чӣ хел шумо махсус сладкими или же не очень сладкие. Ҳамаша омехта мекунам. Ман вилка кати мекунам духтаро. Можно венчиком. Баъд агар хоҳедон агар можно яблоки вай кардан атёркаи майдача гузарондан ё ин ки банана ҳамто вилка кати майда мекунитон тамом. Всё ҳамаша омехта мекунам. Як стакан шир кати баъд орд меандозам. Ҳамин то ҳамин сметанаи густои боин шуда нашуда. Баъд пеш аз орда андохтан аввал хотирам баромадааст ё разрихлитель камтар ё сода меандозам як қошуқчаи майдатар камтар без горки. Камакакча намак, баъд равған. Вот ҳамаша омехта мекунам то ҳамин сметанаи густои боин шуда наша орд меандозам. Шуд. Баъд вафелницам лекин ман майдача. Вафелницаҳои дутаи ёки чортаи комфоркаш аст. Очень легко тез тайёр мешавад. Як бора 4 вафли тайёр мешавад гӯям да. Ман яктаку сари вафлио ман бисёр меистам да. То ина пухта мегирам ки ҳамаша. Лекин духтаро беҳтариниш ҳамин ки дасти ман ба телефон нигоҳ кунитон да. Ман инҷа ҳам кор кардасям, ҳам кӯдакон ба вафли тайёр кардасям. Чӣ хел кори мо беҳтариниш ҳамин ки ба ҳазур корои хонамон кати совмещать мекунем духтаро. Вот наглядный пример ман шумо ба нишон додасям ки ман мисол ҳам кор кардасям, компанияи Faberlic бо ман кор мекунам, бо ҳам корои хонама карда истодам. Кӯдаконам мисол сер мекунам, овқатошона тайёр мекунам, бо болои ҳамаи ҳамин ба метавонам ки кор кунам. Любой вақт духтаро ман метавонам ки телефонама монам. Мисол вақте аниқамон нест мо ва реҷаи кориомон нест, мисол сари мо ба ягон сардор нест аст ёки ягон кас мо приказ намедиҳад фалон соат кор кун ёки ҳозир хез кор кун ёки то фалон соата бояд кор кунӣ гуфтам, ман ба ягон кас указание намедиҳад гӯям да. Ман кай вақте ки худам хостам ҳамон вақт телефонама гирифтам, кор кардам. Ҳозир ки ман дидам ки дастам камтар банд шуд, мисол ёки кӯдакои кача баровардан дар кор ёки кори хона кардан дар кора ёки ягон коре бошад ки ман телефонама дастам гирифта натонам, метавонам ки телефонама яктарафа монам, айпай кори хонам шавам. Ман ҳеч кас гап намезанад. Ё ин ки пагоҳ хезам ман нахоҳам кор кардан ҳамин рӯз, ман телефонама мемонам яктарафа, кор намекунам. Ман ҳеч кас ҷанг намекунад духтаро. Инҷа ман авқат пухтасям духтаро, голубцы. Манам хеле начинкаша, ман фақат дар ношба овощиам меандозам, ба маза мешад беҳад. Ҳамин хел духтаро, шумо агар ки хоҳедон кор кардан, ман аз 15,000 сомон зиёд маош мегирам ҳар 21 рӯз. Шумо баям ҳам хел ёд метиҳам, ягон ҷои қиниш нест духтаро, натарситон, ҳамаш нағз мешад, дастгирӣ мекунем. Агар ки шумо директор шаведон худо хоҳад, бо чалаҳои тилло аз тарафи мо тӯҳфа мегиритон духтаро, аз тарафи компания бонусҳои калон мегиритон. Бонусамон аз 10,000 сомон сар мешад. ҳамин номери ватсапи ман ба Faberlic нависад духтаро, Faberlic ҳам хел нависад шуд. Ман шумо ба ҳамаи маълумотҳои дар бораи корамон равон мекунам. Агар ки шумо ба корамон махқул шуд, ман шумо ба мисол ҳамаша бо хубтар фаҳмонда шумо номнавис мекунам. Агар ки махқул нашавад, ҳеч кор намекунад. Метавонад ки ягон чиз ман ба нанависад, ягон чиз ҷавоб натиҳед. Тамом, ягон ҷои қиниш нест. Шумо метавонед ки камтар маълумот дар бораи корамон гирифта, баъд мисол маслиҳат карда хоҳен кор кардан кор мекунед, нахоҳен хай кор намекунед, ҳеч кас шумо маҷбур намекунад. Баъд вақте ки кор медароед шумо духтаро, фикр мекунед ки хариду фурӯш карда гаштан дар кор. Духтаро хариду фурӯш дар кор нест кардан, мо фурӯхта намегардем. ин хеле гӯем ки кӯча ба кӯча фурӯхта мегардан, ин хел нест. Фурӯхта гаштан лозим нест, кӯча баромада намегардем. Ҳамин телефон дастатонанда бошад, тамом. Метавонед ки аз хона набаромада тариқи телефон кор кунед, нафурӯхта духтаро.